ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Аз студияи телевизиони вилояти Суғд манзури шумост. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад. Гузоришҳои дар барнома ҷой дода шуда аз оқибати нороҳаткунандаи кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ маълумот медиҳанд. имрӯз дар барнома тамошо кунед. муноқишаи ду бародар бо оқибати корзанӣ дар Ристаравшан. амалиётҳои бобарор дар самти мусодираи маводи мухаддир ва боздошти нашаҷалобони ашадӣ. дар Конибодом майёри қалбакиро дастгир намуданд. ошкор гардидани истифодаи ғайримақсаднок ва дуздии барқ дар шаҳри Бӯстон. шаҳри ин ва дигар хабаргузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. таваҷҷӯҳ кунед ба шарҳи пурраи хабарҳо. дар шаҳри Ристаравшан муноқиша миёни ду бародар боиси бо ҷароҳати вазнин ба беморхона дастрас шудани яке гардид. дар ҷинояти мазкур олоти тезу бурранда истифода шудааст. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ристаравшан оиди бо ҷароҳати халидаю бурида ба беморхона дастрас гардидани шаҳрванд Пулотов Дилшод Самиевич соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гули Сурхи ҳамин шаҳр хабари фаврӣ ворид гардид. гурӯҳи фаврии тафтишотӣ ҳолати ҷиноятиро пайгирӣ намуда дар куҷо ва бо кадом сабабҳо расониндани зарари вазнин ба саломатиро муайян намуд. дар ҳолати масӣ муноқиша намуданд бо бародари бузурги худ Пулотов Салим Самиевич заминаи рух додани ҳодисаи ҷиноятист. бачакон гуфтем телевизор дида шудам ами укум якбора маст даронда якбора зада вайкарамон хонагиём халос кард ҳамаамон хонавонда халос кард вай нашуд ахир ман як корчиама ани амин рангубор кор мекардем абои бурака гурон амин тарсад фта як камакак бурам фта ам бурида мондам. муноқиша ва латуку миёни бародарон дар ҳавлии иstiqоматии онҳо воқеъ дар кӯчаи дӯстии ҷамоати деҳоти Гули Сурхи Ристаравшан рӯзи 3 феврал тахминан соати 21:30 дар ҳузури дигар аъзоёни оила ба вуқӯъ пайваст. вақте гумонбаршуда Салим Пулотов барои муқобилат кардан нисбати додар оҷиз мемонад, олоти тезу буррандаи устогиро истифода менамояд. риоя нагаштани муносибатҳои оилавӣ ки аз эҳтироми байни ҳамдигарии аъзоёни оила сарчашма мегирад ба содир гардидани ҷиноят мусоидат намуд. нисбати Салим Пулотов барои қасдан расондани зарари вазнин ба саломатӣ бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. ҳафтаи гузашта мақомоти милитсияи вилояти Суғд муқовимати устувор дар самти мусодираи маводи мухаддир нишон дода дар натиҷаи ду амалиёти бобарор наздик 20 килограмм вустаи нашадор мусодира намуд. кирдори нашаҷалобонро кормандони шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Зафаробод ва шаҳри Гулистон ошкор карданд. тафсилоти ин ҳодисаҳои ҷиноятиро дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯии кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Зафаробод фаъолияти пинҳонкоронаи гурӯҳи нашаҷалобонеро бепарда сохт, ки дар ҳудуди вилояти Суғд ба паҳну фурӯши воситаи нашадор даст мезаданд. шаҳрванд Аъзамов Мухтор Бедимоғович соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳияи Мастчоҳ ҳангоми ба муомилот баровардани 5 килои 85 грамм афён ва 9 килои 165 грамм мухаддароти намуди ҳашиш дар маҷмӯъ 14 килои 250 грамм воситаи нашадор дар ҳудуди ноҳияи Мастчоҳ дастгир карда мешавад. дар идомаи ҳаракатҳои оперативию тафтишотӣ мақомоти милитсияи ноҳияи Зафаробод ҳаммаслак ва сарчашмаи паҳнкунанда шаҳрванд Маҳмадов Баҳрулло Фатҳуллоевич соли таваллудаш 1994 зодаи ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон истиқоматкунандаи шаҳри Душанберо муайяну дастгир намуд, ки бо маслиҳати пешакӣ бо гумонбаршуда Аъзамов воситаи нашадорро ба вилояти Суғд дастрас намудааст. дар дохили сумка чӣ буд? наркотик. шумораи вазни умумишон чанд кад? 15 кило. воситаҳои нашадори зимни чорабинҳои оперативӣ мусодирашударо то замони ба фурӯш баровардан гумонбаршуда Мухтор Аъзамов дар ихтиёр дошт ва дар ҳудуди ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Мастчоҳ ба муомилот баровардааст. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. ба ҳамин монанд мақомоти милитсияи шаҳри Гулистон ҳаракатҳои нашаҷалобӣ ду нафари қаблан бо ҳамин ҷурм судшударо ошкор ва аз гумонбарон 4 килои 884 грамм воситаи нашадор мусодира намуд, ки
аз ин 3 килои 224 граммашро мухаддароти нафи афюн ва боқимонда 1 килои 660 граммро намуди ҳашиш ташкил медиҳад. дар ҳудуди шаҳри ваҳдат шаҳрванд Раупов Асобуддин Мамарасулович соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи шаҳри ваҳдат дастгир шудааст ки мақсад дошт воситаи нашҳадорро фурӯшад. дар идома ҳамаслак ва таъмин кунандаи маводи мухаддир шаҳрванд Одинаев Шерафкан Олимхонович соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб боздошт мешавад. Ман соли 2015 ба моддаи 201 қисми 3 суд шуда будам. Соли 2017 ба миссия шид срока кам кардам, бо озодӣ баромадам. Бо даст ба ҷинаҳазам. ин иттифоқи нашаҷалоб ҳангоми адои ҷазо дар муассисаи ислоҳӣ ки маҳз барои муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор аз озодӣ маҳрум гардида буданд бо ҳам шиносоӣ пайдо карда бори дигар ислоҳнопазир будани худро нишон доданд. Турмада шинос шуда будам қати Шеравган. ва дар турма баромадем, занг задем Шеравгана. вохӯрдем, суҳбат кардем, гуфтмеша ва кардем қабина. коркарди дурусти ахбороти оперативӣ ба кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гӯристон имкон дод ки ба ҳаракатҳои нашаҷалобон нуқта гузоранд. гумонбарон дастгир ва аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда барои муайян кардани дигар ҳалқаҳои занҷири ҷиноятӣ чорабиниҳои иловагии оперативӣ ба роҳ монда шудааст. мақомоти милисияи шаҳри Конибодом аз боздошти як нафар майёри қалбакӣ хабар медиҳад. тахмина Сайдуллоева 36 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри Конибодом худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ намуда бо роҳи фиреб ба боварии шаҳрвандон даромада маблағи пулӣ ба даст оварда аз иҷрои кори ваъдагӣ ва баргардондани маблағи гирифтааш сарпечӣ кардааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Конибодом дар асоси муроҷиати 3 нафар ҷабрида нисбати шаҳрванд Сайдуллоева Тахмина Алишеровна соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Пулотони ҳамин шаҳр бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. гумонбаршуда Тахмина Сайдуллоева давоми соли 2019 ба боварии сокинони шаҳру деҳоти Конибодом даромада маблағи пулӣ ба даст оварда ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. то моҳи ноябри 2019 ман ҳамин 429 000 пул додам. барои боварӣ ман гирифтам дар телефони худаш як сурати нишон ки бо формаи мақомот званиш майёр буд нишон дод дидам. тавре худи Сайдуллоева ва дигар иштирокчиёни ҳодиса нишондод медиҳанд худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ намудан шеваи калидии боварӣ ба дастоваранда аст, ҳарчанд гумонбаршуда дар ягон вазифаи давлатӣ кору фаъолият намекунад. ва маҳз бо ҳамин мақсад Тахмина Сайдуллоева либоси низомии қалбакӣ бо рутбаи майёр омода намудааст. ҳамин формаи пошта пушаймон штам я формаи пошта ки может быть барои одамо як худам нишон дода ягон вай кунам гуфта хатои кара пошти ҳамин форма. сабаби пӯшидани ҳамин форма чи аст? опять мечтаю микромилса шавам. Нашуда может быть биақли карох. айни ҳол се ҳолати тақаллубкориро тафтишот ба гумонбаршуда нисбат медиҳад. чунончи давоми моҳи июли соли 2019 бо ваъдаи мусоидат дар гирифтани квотаи шаҳрвандии Федератсияи Россия аз шаҳрванд Анвар Салимов 80 000 рубли русӣ моҳи октябр бо баҳонаи тавассути шиносояш бо нархи нисбатан арзон аз хориҷа овардани сабукрави Toyota Camry аз шаҳрванд Икром Бобоҷонов 429 000 рубли русӣ ва моҳи марти соли 2019 аз ҷабридаи дигар 1 175 000 рубли Федератсияи Россия гирифта ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. нафарони оиди ҳаракатҳои ғайриқонунии гумонбаршуда Тахмина Сайдуллоева маълумот дошта ё зарар дида метавонанд ба телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 62222 занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳаллии зист муроҷиат намоянд. идомаи барнома кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров
معاملات غیرقانونی با سنگ‌های قیمت‌بهای طبیعی را آشکار نمودند. شهروند ایلیورجان ایسوبویف استقامت کننده جماعت دهاتی یووه همین ناحیه 14 عدد سنگ‌های طبیعی سبزرنگ را به فروش برآورده است که طبق خلاصه تشخیص ایورگری سنگ‌های مذکور نمودی سنگ طبیعی زمرد به اصطلاح ازمرود میباشند و به گروه سنگ‌های قیمت‌بها داخل شده مطابق قانون جنایتی جمهوری تاجیکستان داد و گرفتی آن عهد غیرقانونی اعتراف شده است. از روی حادثه نسبت گمانبر شده با ماده 284 کدکس جنایتی پرونده جنایتی آغاز گردید. در شهر استرافشان 2 نفر گمانبر جنایت دزدی دستگیر شد که قبلا با همین جرم سود شدند. کیسه‌بری در بازار حالت جنایتی است که مقامات میلیسیا با دستگیر شده ها نسبت می‌دهد. کارمندان مقامات میلیسیا شهر استرافشان حرکت‌های جنایتکارانه 2 نفر کیسه‌بر را آشکار نمودند. در اساس مراجعت جبردیده جنایت زن 49 ساله که در حدود بازار مرکزی شهر استرافشان افراد نامعلوم از جیبش 400 سومونی و یک عدد تلفن موبیلی‌اش را تصرف کردند. باعث گرم شخصیت گمانبران در جنایت دزدی شریفوف دلیر دورونویچ سال تولدش 1990 و جمعیف دلشاد اعظمویچ سال تولدش 1992 استقامت کنندگان شهر استرافشان معلوم شد. دزدی با مصلحت پیشکی صادر شده است. بعد مشاهده نقدینه جبردیده و حرکت‌های بی‌پروایی از جانب او گمانبران تصرف پول را به مقصد موافق می‌دانند. چند مدت زنک دنبالگیر کرده شد؟ همین وابسته به شخصیت دستگیر شده ها گفتند جایز است که هر دو گذشته داغدار کننده داشته پیشتر 2 مرتبه برای صادر نمودن همین گونه کردار جنایتی سود شدند. دستش عکسش گرفتیم پول دیدم اساسا پوزه رفتیم همون بسیار بگیریم. دست داشتن گمانبران در دیگر دزدی‌های به مثل کیسه‌بری که ضرردیدگان به میلیسیا مراجعت نکردند از فرضیه‌های اپراتیوی و تفتیشاتی است که مورد کارکرد میلیسیا استرافشان قرار دارد. از روی حادثه با ماده 244 کدکس جنایتی پرونده جنایتی آغاز کرده شده است. موضوع دیگر ناظران منتخبی میلیسیا در شهر بوستون حالت خودسرانه پیوست نمودن ناقل‌های برقی بیرون از حسابکنک برقی یعنی دزدی برق را آشکار نمودند. حالت مذکور در دایره چاره‌بینی‌ها با مقصد حفظ ذخیره‌های انرژتیکی و پیشگیری از حادثه‌های سوختار که با تشبث شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر بوستون راه اندازی گردید آشکار شده است. رسیدن به مرحله عملی‌شوی یکی از هدف‌های استراتژی حکومت مملکت استقلالیت انرژتیکی از صرفه‌کاری استفاده برندگان نیروی برق وابستگی کلان دارد. متاسفانه یافت می‌شوند نفرانی که با نظرداشت منفعت شخصی از دستگاه‌های تامین کننده قوه برق بیرون از حسابکنک برق را استفاده می‌برند. با مقصد پیشگیری چنین کردار غیر قانونی و حادثه‌های سوختار با تشبث شعبه وزارت کارهای داخلی شهر بوستون در یکجایگی با کارمندان خدمات دولتی آتش نشانی و مسئولین شبکه‌های برقی منتظم چاره‌بینی‌های حقوقی گذرانیده می‌شود. در رفت همین گونه یک چاره‌بینی مشترک رعایت نکردن قاعده‌های استفاده قوه برق از جانب شهروند شراف‌الدین بحرالدین ساکن شهر بوستون کوچه 25 سالگی استقلالیت بینای رقم 1 آشکار گردید. مشتری خودسرانه بیرون از حسابکنک برقی یعنی تجهیزات‌های خودساخت به حسابکنک برقی استفاده برای استفاده است. در حضور کارمندان خدمات میلیسیا خدمات آتش‌نشانی معلوم گشت که به این طلبات‌ها جوابگو نیستند. این حقوق ویران کننده با مقصد گرم نگاه داشتن حجره در تخانه بینو تجهیزات گرمیدهی خودساخت نصب نموده قوه برق را بیرون از حسابکنک برقی استفاده می‌برد. حالت آشکار گردیده از یک طرف تلفات برق را به وجود دارد، از جانب دیگر زمینه مساعدت کننده و آتش‌انگیز به سر زدن سوختار شده می‌تواند. نسبت حقوق ویران کننده در اساس 2 ماده کدکس حقوق ویرانکنی ماموری 382 رعایت نکردن قاعده‌های استفاده قوه برق و گرمی و 473 رعایت نکردن قاعده‌های خطری از سوختار پروتکل حقوق ویرانکنی ماموری ترتیب داده شد. به همین مانند در سراغ کوچه 25 سالگی استقلالیت بینای رقم 4 حالت نصب تجهیزات‌های گرمیدهی خودساختی به سر زدن سوختار مساعدت کننده به قید گرفته شد. ساکن حجره 73 بینای مذکور نیز در تخانه بینو در برابر راه دادن به تلفات برق قاعده‌های ضد سوختاری را رعایت نکرده است. چنین سنجش‌های ناگهانی گروه کاری در شهر بوستون ادامه داشته طور مسئولین تاکید می‌کنند مقصد آن صرفه‌کاری نیروی برق و پیشگیری از حادثه‌های سوختار میباشد.
бо мақсади хубу босифат анҷом додани хизматрасониҳо дар самти дастрасии шаҳрвандон ба гирифтани шиноснома бинои нави хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакент ба истифода дода шуд. Маросими ба истифодадиҳии бинои маъмурӣ бо иштироки сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, генерал-майёри милитсия Навҷивонов Абдулло Шамбиевич ва раиси шаҳри Панҷакент Шафеиён Ислом Зиёзода сурат гирифт. Иншооти мазкур бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон бо ташаббуси вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент сохта шуда аз 4 ҳуҷраи корӣ, 1 ҳуҷраи бойгонӣ, 2 толори васеъ ва барҳаво барои интизории шаҳрвандон, ҳуҷраи хизматрасонӣ ва даромадгоҳ иборат мебошад. Бинои нав мутобиқи талаботи замони муосир сохта шуда бо тамоми таҷҳизоти техникӣ, мебелу ашёҳои лозима муҷаҳҳаз буда барои саривақт ва бе мушкилӣ қабулу баррасии муроҷиати шаҳрвандони шаҳри Панҷакент шароит фароҳам меоварад. Баъди боздид аз утоқҳои корӣ ва шиносоӣ аз шароити фароҳам гардида ба корҳои сохтмонӣ анҷом дода шуда баҳои муносиб доданд. Зимни суҳбат бо ҳайати шахсии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакент аз ғамхориҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати кормандони милитсия ёдоварӣ шуда ифтитоҳи бинои навбунёдро тӯҳфаи арзанда арзёбӣ карданд. Таъкид гардид, ки дар ҷавоб ба чунин дастгириҳои давлату ҳукумати Тоҷикистон, кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгириро зарур аст сифати хизматрасонӣ ба аҳолиро хубтару беҳтар ба роҳ монда дар ҳама гуна ҳолат барои хизмат ба мардум омода бошанд. дар ин бахши барнома оиди рух додани садамаҳои роҳу нақлиётӣ дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд маълумот гиред. ҳарчанд бозрасии давлатии автомобилӣ мунтазам ба иштирокчиёни ҳаракати роҳ эҳтиёткориро тавсия дода ҳар гуна чорабиниҳои пешгирикунанда аз садама гузаронад ҳам, боз дар 2 ҳафтаи охир ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиётӣ дар миқёси вилояти Суғд ба қайд гирифта шудааст. боз як садамаи фоҷиавӣ дар шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ба вуқӯъ пайваста боиси марги 2 нафар гашт. Санаи 15 феврал тахминан соати 9:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес-Бенз Комилов Шералии Нурбоевич соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Далёни болои ноҳияи Деваштич ҳангоми ҳаракат дар километри 256-уми шоҳроҳ ҳудуди ноҳияи Деваштич аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат ва корношоям гардидани чархи пеши тарафи рости автомашина бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста мувозинати ҳаракатро гум карда ба канори рости роҳ баромада чапа шудааст. тарафи рости балони пеши автомашина мекафад. ами абочина ки омида анҷа мошин мепарад. Мошин паридан баъд 15-20 метр баланди парида аз уни автода чапа шуда. дар натиҷаи ҳодисаи роҳу нақлиётӣ мусофири автомашинаи мазкур ҷавонзани 37-сола истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшан ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. худи ронанда Шералии Комилов низ баъди дастрас намудан ба беморхона вафот мекунад. ба иттилои бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд давоми 1 моҳу 10 рӯзи соли ҷорӣ дар қаламрави вилоят 24 садама ба қайд гирифта шуда 12 нафар ба ҳалокат расида, 20 тани дигар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштааст. аксари садамаҳо бо айби ронандагон дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ рух додаанд. рӯзи 22 феврал ба муносибати 27-мин солгарди таъсиси қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд бо иштироки ҳайати шахсӣ ва собиқадорони соҳа ҷамъомади тантанавӣ доир гашт. пеш аз оғози чорабинии ҷашнӣ бо мақсади арҷгузорӣ ба хизмати фидокоронаи барқарорсозандагони сохти конститутсионӣ зери лавҳаи ёдгории саҳни бинои раёсат гулчанбар гузошта шуд. бо гузоштани гулҳои тару тоза аз корнамоии нафароне ёдоварӣ намуданд, ки ҳангоми кору фаъолияти ҳарбиву низомӣ барои Тоҷикистони маҳбуб ҷон ато карданд. қисмати расмии чорабинӣ, ки дар маҷлисгоҳи раёсат ҷараён гирифт, баъди ворид намудани парчами давлатӣ ба толор ва садо додани суруди миллӣ аз ҷониби ҳайати шахсӣ оғоз гардид. сардори раёсат генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷивонов номаи табрикотии вазири корҳои дохилиро ба самъи ҳозирин расонида аз таърихи таъсисёбии артиши миллӣ ва давраҳои ташаккули он маълумот дод. оиди иқтидори мудофиавии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, ки мақомоти корҳои дохилӣ ҷузъи он мебошад, корнамоиҳои афсарону аскарони шуҷои ватан, мавқеи милитсия дар барқарорсозии сохти конститутсионӣ ва мукаммалгардонии артиш маъруза намуда, сардори раёсат таъкид намуд, ки таҷлил аз ин санаи таърихӣ нақши бориз дар худшиносиву худогоҳӣ гузошта рамзи ватандӯстиро таҷассум менамояд. саҳифаҳои таърихии артиш дар давраи 27 соли таъсисёбӣ дастоварду комёбиҳо саҳми сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон
генерали артиш Эмомалӣ Раҳмон дар ташаккулёбӣ ва иқтидормандии артиши миллӣ дар ҷамъомади тантанавӣ таъкид карда шуд. дар идомаи ҷамъомади тантанавии собиқадор генерал-майёри мустаъфии милитсия Рауф Юсупов аз нақши устувори хизматчиёни қувваҳои мусаллаҳ дар муҳофизати марзу бум ва амнияти кишвар сухан карда, хизмат ба нафъи давлату миллатро нишонаи бемисли ватандӯстӣ унвон кард. Бахшида ба рӯзи артиши миллӣ якчанд нафар кормандон барои иҷрои бо муваффақияти вазифаҳои хизматӣ рутбаҳои навбатӣ ва сипосномаву ифтихорномаро соҳиб шуданд. ин буд муҳтавои барномаи имрӯза аз фаъолияти милисияи суғд. аз рӯи қонун амалу рафтор намудан ҳамеша ба манфиати нафарест ки чунин одат дорад. бигзор сафи чунин нафарон зиёд бошад, зеро як тасмим ё иштибоҳи ғайриқонунӣ сарнавишти инсонро дигар намуда ба кӯи номуродӣ хоҳад бурд. то дидори навбатӣ, тансияту хонобод бошед. хайр.